алейкум дӯстони азиз, созе нағзин, саломатиё хубай духтаро. Акция идона дар бозори Корвон, тарафи Пажарка, 463 контейнер, якм дарвоза. Нигоҳ кунед, ҳамаи ҳамино 50 сомон шидагиай. Ҳозир якта ба якта нишон метам. Интихоб хеле зиёдай. Ина бинем платформаҳои ҳам астаи фасонак. Рақамашон ҳаст дар рӯи экран. Касе ки доставка мехоҳад, нависен, доставкаам доранд. Бинен фасониша. Мана ҳамино қимат будан, ҳозир боша ҳамашона барои ид 50 сомонӣ кардагиян. Инами қисми поёна. Ина бинен чиха балеткиёи фасонак сабу какай кадомиша мегирен аз амиҷа 50 сомон. Мана ира бинен чиха хушрӯай моделиш 50 сомон. ҳамашона ин моделоям 50 сомон духтаро. Мана интихоб хеле зиёдай. Во омада аз пеш якта ба якта тамошо кунем. Ҳозир то охири навор ма бинен, ҷода бо дига нархоям аст. Ина миноям ҳамаш 50 сомонӣ духтаро. Марҳамат, ина каседа дар корай. Биёен 50 сомонӣ анамихе пояфзол харидорӣ кунен. Мана иша бобинен. Диден 50 сомон. Хулас ина мино ҳамаш 50 сомиян. Модело боша духтарако 100 сомонӣ. Ина кадомеша мегирен. Иноям қимат будан, ҳозир боша 100 сомон шидагиян. Диден чихе фасонакан. Марамат хоҳишмандо омада ай пеш бо хушрӯтарак тамошо карда интихоб кунен. Мана 100 сомон. Аллакай ҳамаям инора сезонуш омад. Метонен биёен ай пеш бинен. Хушрӯан ба қувватакан духтаро. Качестваш нағзай. Бо биёен бинен хитон. Мана интихобуш бисёрай. Инаи тарафдам ҳам хела. Ина ино чанд сомон? 100 сомон. Мана бинен 100 сомон. Чандта расветка дорад бо? Расветка дорад сери. Ина расветкаҳош бежви бардоми. беҳад расветкаҳои хушрӯ дора. Мана касе ки хоҳишмандай омада ай пеш бина. Иам 100 сомон? Не, вай 60 сомон. И 60 сомон духтарако. Мана каседа дар корай. Аз ин ду расветкаи се расветкаи сиёҳ сери золотисти. Ана бадена инош чи? 60 сомон. Ана духтаро ина иноям 60 сомон. Марҳамат, ин моделшам 60 сомон. Моделои беҳтарина бо нархи арзон пешниҳод кардагиян. Омада бо бинен. Мана бинен ҳамаи ҳамино арзон шидагиян духтаро. Ана баъд бо як аксияи дига доранд духтарако. Инами қисма бинен чиқа пояфзолои хушрӯ дора. Мана нархошон аз 100 сомон то 180 сомон ай. И туфлиёяма? Инояма? Аз 100 сомон духтаро и тарафда то 180 сомон нархгузорӣ шидагиай. Баъд медонен агар аз и тараф шумо аз сета боло гирен, як пояфзол туҳфа мешаватуна. Манас я базанушка, я туфли, я макасимка гирен, якта дига бо падарка мегирен. Ана касоне ки оптовӣ мегира 3 коробка агар харидорӣ кунен, 1 коробка пояфзол падарка. Мана то ҳами рӯзи ида духтаро аксияи идонаяй. Мана бине чихе хушрӯ. Нархошон аз 100 сомон то 180 сомон ай тараф. Беҳад хушрӯча бинен. Арӯсакое ки туфли гирен, биёен пояфзолотон аз иҷа харидорӣ кунен. Ҳама намуд доранд, бо туҳфа мегирен. Бинен чихе хушрӯан. Мана беҳтарин интихоб ҳастай дар иҷа. хоҳишмандо омада бо аз наздик тамошо кунен бо дигарай. Мана доставкаям доранд. Касе ки имконияти омадан надора, нависеншонаш чун доставкатон мекунанд. Ина бинен фасонак ҳамаш моделои новинка барои шумо духтаро. бебинен мана модел бисёрай, фасон бисёрай духтаро. Чи фасоне ки шумо дар корай дар иҷа пайдо карда метавонен. Мана бинен лорикои фасон, туфли. Ай ваётон чанд сомай? Иноям азами. Иноям аз 100 сомон то 180 сомай нархошон. Агар ки сета зиёд гирен, якта туҳфа мегирен бо
фақат аз ами тарафе ки ман ози нишон додистам тона ин аксия дар 50 сомонҳо дахл надорад духтарако духтаро дидин инаи моделоям ҳастай касоне ки хеле патинка мехоҳанд инаи моделоям ҳаст дар иҷа ба ҳазур омада тамошо карда интихоб кунен ана баъдан анаи кросовкиё 60 сомонан ино аксияда ворид намешаванд аллакай ё хучон 150 будан мана хучон аксия меёра мана чи оптум чи дона марамат 60 сомон омада гирен дар иҷа мана хушругиша бинен охи сабукакан ҳам баҳорона ҳаст ҳам тобистона ҳаст ҳама намуд дар иҷа пайдо мекунен духтаро бо нархи 60 сомон мана беҳтарин интихоб барои шумо бо нархи дастрас тамошобино мана дер накунен ҳатман омада аз пеш як маротиба ҳамроҳи ҳанами молошон шинос шавен 60 сомон каддомеша мегирен иҷада кросовкиё 60 сомони шидагиай ана и шлёпкора бинен ёшам ҳамаш хушрума 60 миян ҳамаш ина духтарако инамҷа ҳамаш 60 сомон шлёпкои фасон خلاص دوستانی عزیز با همین نواری امروزه ما جمع بس می شود امیدوارم پسندتان آمد مرامت اگر یگان سوالی زیاده داشته باشید یگان چی نفهمیده باشید می توانید نویسین شما رقم های سوداگر هست در اکران خیر سلامت باشید